Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳу бародарон, ман Абдуғафур Ҳусайнов ва YouTube канали Тоҷдорон. Як муроҷиати калон ба халқи тоҷик, асобина ба падару модарон ки агар намехоҳем фарзандои шуморо паси панҷара маҳкам кунанд, депортатсия кунанд ё ки намехоҳем ки фарзандо азоб кашанд, беҳтарин мешавад видеоро то охирша тамошо кунед, ба ёру рафиқу ба падару мадаро расонен. Ганда зарури баъд астаи бародаро. Ва дар масъалаи видео гузашта мо чорта сухан мекунем оиди дуруст аз Тоҷикистон бар Россия омадан. Мо пештараф видео кардем, якчанд сабабша фаҳмондем ки дар кадом ҳолат бародароро мегардонанд. Якум надонистани забони русӣ, дуюм сару форма, сеюм ин муомила накардан. Комментария шуд ки мо забони русиро медонем, сару формамон созаил, но серавно моро гардонданд. Сабабаш дар чие? Мо ози ҳаракат мекунем, ин тарафам шумо да мефаҳмонам, шумо бошен нагзаронда тамошо кунед. Чунки то, что шумо да интересе, мумкин дар аввал, дар мобайн ё ки дар охири видео биёя, основной чиз аз даст натиҳед. Мо ба як умед, бо як нияти хуб, бо як нияти нек видео кардастем ки камакакам боша, фоида ба шумо раса. ҳатман то охирша тамошо кунед, ганда интереснее. Яке аз сабабҳое ки дар ҳолате ки рафту шумо забони руситон созаю, мисол сару форматон хуба шуморо мегардонанд бародаро, и доштани доғи судӣ, яъне судимист бародаро. Вақте мо суҳбат кардем бо шиносо, даже ҳастанд шахсиятое ки дар ҳамин сфера кор мекунанд, кормандои давлат, яке аз сабабҳое ки шуморо мегардонанд бародаро, и доғи судӣ. Доғи судие ки дар Тоҷикистон, доғи судие ки дар Россия пештара шумо доштем, мисол судимист. Вақте ки аҳамият дода бошед, таможни контрола гузаштанда шуморо определённое время да задерживать мекунанд, 1 соат, 2 соат, 6 соат, 10 соат, возможно кам, возможно зиёд, и тафтишот кардан. Чӣ хеле ки ман фаҳмидам, 100% достоверне будани ин чиза манам намедонам бародарон, но то, что ман дар расондан, мо дар шумо расондастем ки ҳамён чизо метавонанд сабаб шаванд. Яъне ман ба кадом ният, ба кадом вай шумо дар расондастам ки ҳаракат кунен, қоидаро вайрон накунен. Чи дар ҷумҳурии Тоҷикистон, чи дар территорияи Российской Федератсия фарқияте надорад ки ин чизо сабаби маҳкам кардани роҳи шумо мешавад, як азоби калон, як мушкилие ки мешавад, худо ягон каса нишон натиҳад бародаро. Дар ҳолате ки рафту одамияи пештара шумо ягон судимист доштен, дар Тоҷикистон мисол дуздӣ, ягон машиники, ягон кори дигар, баъд ҳамин чизо дар граница баромадастай бародаро. Вақте шумо граница мегзаред, шуморо пробиват мекунанд, спрос равон мекунанд, запрос точнее равон мекунанд Тоҷикистон, аз Тоҷикистон ответ мебиёяд ки мисол ҳамин одам пеш доғи судӣ дошт, ҳамин одам пеш маҳкам шуд, ҳамин одам мисол ай суд бар омад, мисол примерно ай рӯи ҳамин статистика баъд ва ё уже интихоб мекунанд ки шуморо гардонанд ё не бародаро. Ё ки пештара шумо дар территорияи Российской Федератсия мисол ягон ғайриқонунӣ, ягон ҷиноят кардем, мисол дуздӣ, таҷовуз, худо нишон натиҳад, мисол ягон статьёи вазнин ки ҳастай, шуморо мисол суд шида баромадагин, мисол депортон кардагин ҳастанд, шояд мисол турма шида баромада бошен, худо нишон натиҳад. Ҳамин чизо ҳозир дар таможни баромадастай, ҳамиёро сахт тафтиш карда, аз рӯи ҳамин уже хулоса кардастанд как нежелательное лицо. Барои ҳамин бародаро ин моментҳоро сахт эҳтиёт кунед, мисол нарушад накунед қоидара, мисол қонуна, мисол ҷинояту дигар ҳолатҳо. Ва чӣ хеле ки ман пеш гуфта будам, боз як бор дигар такрор мекунам, Москва, да не то, что Москва, тамоми шаҳрҳои Россия, сам Россия мисол, да, Российской Федерация, ҳозир Россияи аввала нест. Тафтишотҳо хела зиёд, проверкаҳо зиёд, мардум дар азоб аз кадом сабаб? Аз сабаби беаҳамияти пасти дигар бародарои мову шумо ба дастони одамо страдат мекунанд. Шумораи ҷиноятҳо рӯз то рӯз зиёд шуда рафтастаи бародаро. Аз ҳамин сабаб рейду, тафтишу, проверкаву контрол дар таможни чӣ шудастаи, контрол шудастаи. Чӣ хеле ки ман гуфтам дар аввали видео, мо як муроҷиат мешавад ба падару модаро, ман ҳозир мефаҳмонам дар ҳамин масъала. Хулоса бародаро, дар вақти гузаштан, чӣ хеле ки ман пеш гуфтам, боз як бор дигар такрор мекунам, серавно ҳастай возможно бародарое ки доғи судӣ катиам гузашта бошанд, мисол вақти муомила кардан, но ба ҳар ҳол роли калон бозӣ мекунад сару формаи мо бародаро, муомилаи хуб, хандидан, табассум кардан, натарсидан бародаро ва забони русиро донистан. ҳаракат кунед, хатогиҳоро ислоҳ кунед бародаро, ҳаракат кунед, ҷиноятҳоро кам кунед, тамоман накунед, мисол чи дар ҷумҳурии Тоҷикистон, чи дар дигар давлат фарқияте надорад, чи дар территорияи Российской Федератсия. Чунки ҳар як коре ки мо шумо ҳозир мекунем, не то что дар сари моe, дар тамоми мисол сари миллати тоҷик, бародарои тоҷик да. Як хатогие ки ду-се бародари мо мекунад, дар общей статистикаи иностранцо мисол и добавид мешавад ки рӯз то рӯз статистика хестан гира, рейду тафтишотҳо мисол зиёд шудан мегира бародаро. Ин чиза прекрасно мо шумо мефаҳмем. Ва як чизи асосие ки ман мехостам дар падару модаро бифаҳмонам, бирасонам,
мо шумораи бародаруро хеле зиёд шадидем ки дар кадом ҳолат қарор доранд на самам деле ман намегум нестай ҳастанд шуморашон хеле зиёдай падару модаро апаву хуваро акав додарое ки мисол фарзандошона ҷияношона додарошона мисол насиҳат мекунанд мефаҳмонанд баъд равон мекунанд номутаассифона ҳастанд падару модарое ки дар ҳамин ҳолатҳо сахт беаҳамиятӣ мекунанд ва баъд аз вақти муайян пушаймонӣ мекунанд лекин дер мешавад. Ман чиро дар назар дорам пеш аз равон кардан илтимос ба территорияи Российской Федератсия фарқ кард надорад ба кадом давлат бошад фаҳмондан дар кор боз як бор гап фаҳмондан 1 моҳ пас мисол 2 моҳ пас 6 моҳ пас шумо ният мекунед ки фарзанда ба Россия равон мекунед ба Узбекистон ба Қазоқистон ба Америка фарқияте надорад файрод кардан нишинондан фаҳмондан дуздӣ таҷовуз машиникӣ мисол дигар ҳолатҳо ина вақтҳои охир агар инстаграми ма дар шумо боша мисол бародаро ёки телеграм мо ҳатман ссилкаи телеграма дар поён мемонем дар омада тамошо кунем бародаро уҷада мо тез активна мисол ҳар короро мемонем нидавна рафтам бародарои тоҷик телефон меёванд аз остановка мегиранд хона мебаранд ай телефон мисол бургер кинг заказ мекунанд мебаранд маҳкамшон мекунанд дар ки ҷо дуруст меояд мутаассифона бисёр ҳолата додарои мо ҳамин чиза намедонанд аз сабаби надонистан аз сабаби савод набудан мисол ҳамин чиз ҳам ҳаёти худшонро месӯзонад ҳам бечора падару модар дар азоб ҳам ин як статистикаи дигар дар болое ки муҳоҷирони тоҷикӣ як тоҷик ҳамин корро кард ёки дар дигар ҳолат карта банковский карта ёфтанд ёки дар дигар ҳолат духтарора расиданд чӣ хеле ки ҳамун додаре ки дар даруни лифт дар митиши мисол як духтараки ноболиға мерасанд мебаранд маҳкамаш мекунанд ёки дигар ҳолата дар Санкт Петербург курьере ки як духтари дигара расид ҳар рӯз шумораи ҳамин ҷиноятҳо хеле зиёданд бовар кунед агар барои ҳамин илтимоси калон ай падару модарон фарзандотон ки ҳозир дар ҳамин ҷай илтимос беаҳамиятӣ накунед медонам ҳастанд бисёранд ки гап мезананд но ҳастанд ки мисол туғрияи 100%-ай ҳамсоякатияи хешкатияи не зан зада тез контрол кардан нигоҳ кардан и ганда важнияй ҳар як звоноке ки шумо мекунед и як энергия як қуввати дигар ба фарзанди шумо мешавад мисол имрӯз ки вай дили нияти ягон бад ки дошта бошад ба фардо шояд шумо имрӯз успет кунед зан занед камтар ҳамин системаро фаҳмонед ки дуздӣ кардан дуруст нест машиники дуруст нестай гаштан дуруст нестай мисол клубу ёки ягон дуздиву таҷовузу духтар ғам додану ёки дигар ҳолатҳо ёки мисол ягон маводи мухаддиру ва дигар ҳолатҳо агар ки шумо имрӯз занг намезанед фарзандора намефаҳмонед пага уже оби дида кати занг мезанед ки илтимос ёрдам кунед лекин мутаассифона уже дер мешавад дар ин ҳолат ман аз рӯи таҷриба шумо да гуфтастам бовар кунед ҳамаи ҳамин чизҳо мода дар телеграм ҳаста шумо метавонед дар оин хабар гиред ман худам лично дидагим оби дидаи модара ки накаления қариб дар назди отдел ғалтидагӣ буд дар ҳолате ки фарзандаш айсклаб телефон медузда бо ҳамроҳии бародарош 16 та телефон дуздиданд чанд сол маҳкамаш кардан бародаро ҳамин чиза шумо дар фарзандои худтон дар додаротон дар акаотон як секунд тасаввур кунед любой ҳолатда мо инсоният да мақсад ами любой шаҳрванд ма шумо бо як китоб хондан бо як насиҳат бо як чиз мисол як навигатор кати пеш мерем мақсад ки тез расондан дар корай мутаассифона як хел падару модарон мисол ҳамин чизҳоро пропускат мекунанд беаҳамиятӣ мекунанд ман реально дидагим гап намезананд бо ҳастаи ҳо гуноҳи фарзандое ки модарошон падарошон кати хеле гап намезананд и ганда хатоги калонай заставид кунед попросид кунед ёру рафиқу шиносу хешу табору ки фарзандотон кати алоқа намебирояд интернет барорену кашида наздтон биёрен мисол насиҳат кунед баъд обратно равон кунед ва дар ҳолате ки ягон бор омадагӣ нестанд территорияи Российской Федератсия мисол фарзандо беҳтарин мешад як сол пеш аз омадан як китоб тиен ягон ҷо дамонен забони русиро хонанд ягон таланти ёд бигиранд ягон чизе ёд гиранд ки биёянд ҳам ба шумо фоида шавад ҳам ба миллати тоҷик ҳам ба давлат ба ҳама мисол вақте ки мисол фаҳмоиш надорам бахшиши зиёд бачам 18 сола шиди бидавбира ихел намешавад мебиёяд ҳозир Россия аввала нестай да возможно вақтҳои пеш буд азоб мекашидан забони русиро ҳам намедонистан любой ҷода там бири давай мисол ишора кати кор мекардан лекин ҳозир ин чизҳо хеле душворай бовар кунед агар а то что касается дар масъалаи ғам додан ну ҳаста ягон ҷода одамое ки страдат кардестиянд аз сабаби беаҳамиятии дигар бародарон но мо бисёр шахсиятҳоро мешиносем ки документашон 100% кор кардестиянд ҳамин ҷо ҳозир забони руситон хуб бошад кор кунед ҷиноят накунед нарушение накунед 100% мардум зиндагӣ кардесиянд зиндагиро пеш бурдесиянд падару модарро хӯрондесиянд барои ҳамин штоби дар оянда бахшиши зиёд шояд шумо мада как падарен шояд как модар ҳастен ҳамин чизҳоро ман дидагим оби дидаи модароро ман баробаршон гира кардагим вақте ки фарзанда дастошонда нарушник маҳкам мекунанд уже илтимос бачама бирор уже там поздно уже дер мешавад барои ҳамин имрӯз
این وقت و ساعت هسته که شما میتونین راهی فرزندورا راهی جیانورا در همین حالتو بگیرین. ما در اینستاگرام در تلگرام تست میمونیم چخیلی که من گفتم میتونین در این خبر گیم برادرو ریال نه تو مواد مخدر تو تجاوز تو ماشینیکی 159 158 یا که نه 105 مثال اوبیست و دیگر روشکتی مثال همین چیزا گنده بسیار بد رفته سه پکش شما اگر کنترل نکنین هر روز زنگ نزنین یه روز نه یه روز خدا نشانتیت возможно فرزند یکی شما در همین حالت زند بهترین میشد همین مسئله را سریوز نبینین التماسی کلون در مسئله درست گذاشتن چخیلی که من گفتم برادرها حرکت کنین زرانی زبان روسیتون خوب کنین سر فرمتون خوب کنین معاملاتون خوب کنین سر مثال کارت که موی سر کتی спокойно کультурно باور کنین 100% به سر بالان ان شاء الله ای таможенный контроль شما میگذارن میبیوین با سر بالان کار کرده با سر بالان میزنین میرین من فکر نمیکنم ایجاد تا بیوین مثال شما بیوین مثال به یگون ناروشین گاردینو بگن در کار نیست مدعی وقتی اومدیم ما 100% باور کنین اگر معامله شونم خوب میشود یگون جای تعریف وایش نیست ما را در ویدیو گذاشتم گفتن تا سختی بعد تعریف کردستی توش تو هست من گفتم برادرو التماس شما درست فهمین من در پیشونیم نوشتگی نیست که من زبان روسی را 100% میدونم یا 100% نه برادرو من کمتر بلندی بعد گفتم نو боли мени медонам муомилаи хуб кати чӣ ба мара ғам наметиҳанд чӣ ба ёру рафиқи мара ғам наметиҳанд чӣ ба дигароро ғам наметиҳанд мисол хо шидагии моментое ки ягон кас традад мекунад бовар кунед агар бародаро и аз сабаби беаҳамияти дигар бародарое ман лично худам инагда ҳамин чизоро мебинам бовар кунед агар сухан кати дар шумо расонда наметунам ну дуруст намеояд ягон майда дуруст намеояд биёед мо шумо ози тасаввур мекунем дар ҷумҳурии тоҷикистон шумораи определёни шаҳрвандои русе ки мисол мебиёянд ягон ғайриқонунӣ ягон чӣ мекунанд таҷовуз мекунанд одамкушӣ мекунанд мисол ё ки ягон дигар ҳолатҳо мешавад ки сахт хатогии калон мекунанд зарараш ба ҷамъияти ҷумҳурии тоҷикистон ба давлату мисол ба шаҳрвандо мерасад мо шумо хаб местем конечно хаб наместем агар як шаҳрванди рус омада мисол як духтари тоҷика як хоҳари мара як хоҳари шуморо апаи шуморо расанд мо хаб местем конечно хаб наместем аммо омадагим дар дигар давлат қарор дорем ира ай хотирто набаронем бародаро мо дар дигар давлат омадагим бо нияте ки дустум пули ҳалол кор карда ба ватан баргардем пас чӣ ба мо омада иҷа ҷиноят мекунем пас чӣ ба омада мо нарушения мекунем ё ки дигар ҳолата бародарое ки мегӯянд россия дар кор нест мо мерем америка пожалуйста равем бародаро мо против не мо хурсанд лекин мутаассифона ҳамо америка рамози ҷазир кардагиянд барои ҳамо бародаро мо иҷа бояд фикри дигар бародарои тоҷик фикри дигар модарои тоҷик фикри дигар додарои тоҷика кардан дар коре ки иҷа ҳастанд шахсиятое ки дар иҷа уже айхурдӣ калон шудагиянд як кас тиҷорат дорад як кас фарзандош мехонад як кас спортсмен аст як кас дигар коро мекунад мисол барои ҳамин беҳтарин мешавад якдигарро ҳурмат кунем якдигарро дӯст дорем дар ин масъалаҳо бародаро омада ба сари баланд меҳнати хуб кати кор карда ба ватан баргардем ва дар масъалаи авиакаса чӣ хеле ки ман пеш чанд бор такрор карда будам дар даруни аэропорт авиакасаи номер 94 авиакасаи мо метавонем ба сари баланд любое время бародаро муроҷиат кунем аз тоҷикистон ба россия ё ки аз россия ба тоҷикистон ҳама вақт бародаро билетҳо бо нархи арзон дастрас ва самое главное ки ҳама вақт дар хизмати шумо ҳастай метавонен харидорӣ кунем бародаро агар ягон камбудӣ бошад ҷои вайш нест ҳатман шумо дар комментария нависем мо дар видеои оянда ислоҳ мекунем бахшиши зиёд камтар эмоционал нашуд но на самом деле рӯз то рӯз ҳамин ҷиноятҳоро мебинем бовар кунем дилам дар мардум месӯзад ки дар кадом ҳолат қарор доранд бечора модаро дар ҳолате ки фарзандошона бо нарушинг мебаранд паси панҷара худо ягон каса нишонат диҳад алло моро дар паноҳаш нигаҳ дорад бародаро охир дар паноҳи алло ассалому алайкум